То агар шумо аҳамият диҳед, вақте мо зуд кӯшиш мекунем, ки ба ҳуҷум гузарем, онҳо бо ин роҳ садди ҳаракати футболбозони мо мешаванд. Сафаров, бисёрам хуб, идомаи ҳуҷумро хоҳем дид, аммо Манучер дар қабул кардани тӯб каме, дар қабул кардани қарори дуруст, албатта, каме хато кард ва акнун қоидаи вайронкунии навбатӣ аз сӯи футболбози ҳариф, корти зард нишон дода мешавад ба муҳофизатгар Тан Винтейн. Бори дигар метавонед бубинед ин ҳолати ба вуҷуд омадаро. Дақиқан пешпо дод, ба тӯб намерасид Тан Винтейн ва қоида вайронкунии ӯ нисбат ба Манучер Ҷалилов, албатта, ҷои ягон шаку шубҳа надорад. Ин дафъа акнун масофа наздиктар аст то ба дарвозаи ҳариф ва шояд мо зарбаи ростро ҳам бубинем. Эҳсон ва Парвиз Умарбоев дар назди тӯб ҳастанд. Яке аз онҳо ҳоло бояд тасмим бигиранд, ки зарбаи рост мезананд ё ин ки партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф сурат мегирад. Эҳсон ба ҳар ҳол вогузор мекунад ин масъулиятро ба Парвизҷон Умарбоев. Ва биёед бибинем, ки акнун Парвизҷон ин дафъа чӣ гуна зарбаро иҷро мекунад. Партоби тӯб бисёр олӣ ва ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. Гол! Мо тавонистем аллакай дарвозаи ҳарифро рахна кунем ва инам Комрон Турсунов буд, ки дар қабати дуюм новобаста аз қаду қомати начандон баланди худ дарвозаи ҳарифро рахна кард. Билохира ин дафъа вазъияти стандартии кор кардаамон ба суди мо ҳаллу фасл мешавад. Ва бубинед, Комрон мавқеъро чӣ гуна олӣ интихоб кард. Ҳам зарба бисёр хуб буд ва ҳам дақиқияти иҷроиши он. Тӯб ибтидо ба сутуни дарвоза мерасад ва баъдан ба дарвоза медарояд. Ҳама чиз дар сатҳи бениҳоят олӣ ва ҳатто Парвизҷон Умарбоев ҳам мисле ки гӯё Андреа Пирло бошад ва бо дасташ партоби тӯбро инҷо иҷро мекарда бошад, ба ҳамдастаҳояш ҳаракат намуд. Ва воқеан ҳам ин дафъа мо аз вазъияти маъмулӣ ё ба истилоҳи стандартӣ кор кардаамон тавонистем ба мақсад расем. Ана ин оғози хуб аст. Акнун, бачаҳо, ҳамин тавр бояд корро давом диҳем. Вақт ҳаст, вақт кифоякунанда аст. Дар баробари ҳуҷум кардан, инчунин, гӯем, нигоҳ доштани назму низомро дар хатти дифоъ ва инчунин ним муҳофизаи марказ бояд фаромӯш накунем ва ҳама чиз бояд дар як эътидоли муайян нигоҳ дошта шавад аз ҷониби футболбозони мо. Ҳам, гӯем, дар лаҳза ва вақти муносиб ҳуҷум кунем ва хатти дифоъро низ фаромӯш накунем. Билохира, пурра бинандагони арҷманд, давоми 5 дақиқаи охир мо ташаббусро ба дасти худ гирифтем ва ин маънои онро дорад, ки бозигаронамон ҳам каме ором шуданд ва дарк карданд, ки онҳо аз кадом ҷиҳат метавонанд футболбози ҳариф, футболбозони ҳарифро имрӯз дучори мушкилӣ кунанд. Ин лаҳзаи ба вуҷуд омада каме, албатта, Ислом Зоиров саросемавор ҳаракат кард ва як ҳаракати зиёдатӣ аз ҷониби ӯ боис бар он шуд, ки ҳамин қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта шавад. Партоби тӯб аз ҷониби ӯ ва дарвозабони мо бисёр олӣ ҳаракат мекунад дар ин лаҳза. Рустам Ятимов, аҳсан бояд гуфт ба ӯ, ки тавонист зарбаи задаи ҳарифро бартараф кунад. Аммо боз ҳам дар ҳамин гуна ҳолатҳо мо каму беш бепарвоиву бетаваҷҷӯҳиамон аз худ дарак дода истодааст. Бибинед, тӯб аз ҳама мегузарад ва танҳо дар ниҳоят дарвозабон яккаву танҳо боқӣ мемонад барои баргардондани ин зарбаи ҳариф. Дидем ва дар ин лаҳза Парвизҷон Умарбоев тӯбро аз ихтиёри худ берун мекунад. Эҳсон то ба охир мубориза бурда истодааст ва бо кӯмаки ҳамдастааш тавонист тӯбро аз ҳариф бигирад. Манучер паси ҷавобии ӯ ба Эҳсон. Эҳсон инҷо хуб ҳаракат мекунад ва тӯбро дар ихтиёри ҳамдастояш нигоҳ медорад. Идомаи ҳуҷумро хоҳем дид. Сафаров бо тӯб. Ирсоли ӯ як имконияти бисёр олӣ ва ҳамин тавр ҳисоб 2-0. Манучер Ҷалилов. Бинандагони арҷманд, боз ҳам як ҳуҷуми дигари бисёр хуб ва муносиби мо, ки сари вақт тавонистем дар маркази майдон бар ивази ҳунарнамоии олӣ Эҳсони Панҷшанбе тӯбро ба худ баргардонем. Ин ҳуҷум идома ёфт. Сипас Манучерро ба ҳам кӯмак карданд ва тавонистанд, ки ба дарвозаи ҳариф голи дуюмро зананд. Яке ирсоли тӯбро анҷом медиҳад Сафаров ва дигаре Ҷалилов гол мезанад. Воқеан ҳам олӣ, мисле ки мо шумо ҳамон лаҳзаҳои хотирмон ва таърихии бозӣ бар муқобили Алҳилоли Арабистони Саудиро ба хотир оварда истодаем. Он ҷо ҳам ин ду манучер дурахшиши олие доштанд ва баъд аз он дар бораи футболи тоҷик, хоса дар бораи Истиқлол, ки ҳунарнамои фавқулода зебое дошт, тамоми расонаҳои маъруфтарину мӯътабартарини ҷаҳони варзишии Осиё ва ҳамчунин гӯем ақсои олам хабар дақиқаҳои баъдӣ бозӣ карданро бояд давом диҳем. Табрез инҷо аввалин шуда ба тур намерасад, аммо муборизаро давом медиҳад. Ал ба фоидаи мо аст. Бисёр хуб фишор овард Табрези Давлатмир ва ҳарифро маҷбур кард, ки хато кунад. Дида мешавад, ки, бинандагони арҷманд, фарқияти тӯбҳо бо иштироки Мянмар ва Муғулистон, ки ҳар кадоме шаш имтиёзӣ доранд дар гурӯҳ, хело гӯем нигаронкунанда аст. Инҷо нофаҳмии шадид байни футболбозони ҳар ду даста ва бубинед, ки чӣ гуна ба ҷанҷол дода мешаванд. Махсусан футболбозони Мянмар худро идора карда наметавонанд. Бисёр як ҳолати нигаронкунанда ва худи шумо ҳам дидед, ки дар ин лаҳза чӣ ҳолате ба вуқӯъ пайваст. Бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. Тӯб аз байни ду футболбоз гузашт ва онҳо, ки ҳар ду барои тӯб талош мекарданд, бархурди бениҳоят шадиде доштанд байни ҳам. Эҳсони Панҷшанбе ба ҳайси капитан албатта ҳақ дошт дар ин гуна вазъиятҳо эътирози худро баён кунад нисбат ба футболбози ҳариф, вале бозигарони ҳариф ин чизро ғанимат шуморида ба футболбози мо дарафтоданд. Дар натиҷа вокуниши ҷавобӣ шуд ва ҳамин тавр ин баҳсу мунозира ва даргирие, ки буд, каме боиси ба вуҷуд омадани чунин як ҳолати нофаҳмо мешавад ва дахолати саривақтии довар ва инчунин баъзе аз футболбозони ботаҷриба дар майдон дар ҳайати ҳар ду даста боис шуд, ки ин вазъият пурра ором шавад. Ҳамчунин корти зард ба Муҳаммадҷон Раҳимов ҳам нишон дода мешавад ба хотири оне, ки каме хунгармии ӯ ҳам дида шуд дар ин гуна лаҳзаҳо. Албатта, ҳоло ҷавон аст Муҳаммадҷон, мо дар ин гуна лаҳзаҳои ҳассос ва бисёр мураккаб бозигарони мо дар майдон худро дуруст идора карданро бояд омӯзанд ва хеле хуб ҳам дарк кунанд. Ин эътирози футболбозони Мянмар ҳам ҷо надорад, чун онҳо ҳам бисёр фаъол буданд ва корти зард на танҳо ба як ним муҳофизатгаре, ки таҳти рақами 8 бозӣ карда истодааст, балки ба бозигарони дигар ҳам нишон дода шавад, тааҷҷуб нахоҳем кард. Маунг Вин Маунг ҳоло аз сӯи довар бо корти зард ҷазо дода шуд. Барои мо муҳим ин аст, ки акнун саломатии Табрези Давлатмир чӣ гуна аст. Умедвор мешавем, ки ин футболбози ҷавон ва ояндадор тавони идома додани бозиро дорад. Аз саҳнаи такрорӣ ҳам худи шумо дидед ва қазоват карданатон мумкин аст, ки, бинандагони арҷманд, аслан ҳамон лаҳза қоидавайронкунӣ аз сӯи футболбози ҳариф буд. Ва бубинед, ҳамин ҳолати ба вуҷуд омада чӣ гуна сурат гирифт. Аслан онҷо фаъолии футболбозони ҳар ду даста, аммо дар ин гуна лаҳзаҳо ба хештандорӣ даъват кардан шояд муҳим бошад ва зарурам ҳаст, ки футболбозон ҳам эҳтироми якдигар ва ҳам эҳтироми принсипҳои варзиширо боло гузоранд, аз оне ки ба ҷангу ҷидол ва хархаша дода мешавад. Давронҷон Эргашев албатта дар ин лаҳза ва баъдан каме ҳамдастааш ҳам ба ӯ хабар расонд, аммо ҳеҷ қисса нест. Мо ҳуҷумро давом медиҳем. Як фурсати дигар. Эҳсон, як зарбаи ӯро мебинем ё на? На, паси бисёр ҳам хуб, идомаи ҳуҷум, вазъияти хавфнок аст, фурсати олӣ ва ҳамин тавр ҳисоб 3-0. Ва ин олӣ буд, бинандагони арҷманд, бениҳоят олӣ. Як тарки бороӣ воқеан ҳам ҷаззобу дидани шогирдони Усмон Тошев дар ин лаҳза боис бар он шуд, ки мо шумо шоҳиди голи сеюм шавем. Эҳсон метавонист мисли лаҳзаи қаблӣ боз ҳам кӯшиш кунад, ки зарба занад, аммо дарк намуд ин дафъа, ки барояш мушкил аст анҷом додани ин кор ва боз дар рӯбарӯи ӯ чанд футболбози ҳариф қарор доранд. Аз ин хотир ба хулосае омад, ки тавассути канор ҳуҷум идома дода шавад ва бубинед, Шериддин Бобоев ба задани гол муваффақ мешавад. Яке аз беҳтарин футболбозони насли нави меҳан дар оянда рушди бесобиқае, ки дошт, то ҳамин лаҳза давом медиҳад ва метавонад дар сатҳи баландтарин футболи меҳанро дар Осиёи ҷаҳон муаррифӣ кунад. Идомаи ҳуҷум, як ирсоли дигари бисёрам хуб, зарба ва ҳамин тавр ҳисоб 4-0. Инак Шаҳром Самиев ҳам ба задани гол даст меёбад ва ҳамлагари марказии мо аз партоби навбатии бисёр хубе, ки буд, ба дохили ҷаримагоҳ самаранок истифода кард. Бояд ёдовар шавем, ки, бинандагони арҷманд, қаду қомати баланди футболбозони мо дар ин гуна лаҳзаҳо айни муддао аст. Дар рафти бозии имрӯза худи шумо ҳам дидед, ки чӣ гуна мо тавонистем аз ин партобҳое, ки анҷом дода мешавад, ба дарвозаи ҳариф гол занем ва тақрибан се голи мо хело монанд буд ба ҳамдигар. Боз ҳам Эҳсон ҳуҷумро оғоз бахшид ва паси ӯ ба канор. Муҳаммадҷон Раҳимов бошад, ирсоли ҷавобиро ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дод. Шаҳром Самиев бошад, мавқеи дурустро интихоб карда, дарвозаи ҳарифро рахна мекунад. Барои Шаҳром инак ин чорумин гол аст дар 10 бозие, ки бо пиранҳои тими миллии кишвар ба майдон мебарояд. Воқеан ҳам акнун баъд аз, гӯем, аз дастаи Динамо Автои Молдова ба чемпионати Беларус гузаштанаш, Шаҳром Самиев боз метавонад як қадами дигари навбатии устувори худро ба сӯи рушди варзишиаш гузорад, ки инам хуб аст. Ва ҳар қадар футболбозони мо бештар бошанд шумораашон дар бошгоҳҳои хориҷӣ, махсусан дар он чемпионатҳое, ки қавиву қудратманд ҳастанд, бас ин ҳатман ба фоидаи тими миллии кишвар хоҳад буд. Хело хуб ба зудаи бартараф кардани ин ҳуҷум баромадем, аммо баъдан каме нофаҳмӣ боис бар он шуд, ки як ҳуҷуми дигар ба вуҷуд ояд. Ва бубинед, дар ин ҳолат бисёр олӣ ҳаракат мекунад акнун Табрези Давлатмир ва нишон дода истодааст ба довари канорӣ, ба довари марказ, ки ӯ ба ҳеҷ ваҷҳ бо дасташ бозӣ накардааст. Ва худи шумо ҳам метавонед ин чизро бубинед. Бале, бале, ӯ бо дасташ умуман бозӣ накард дар ин ҳолат ва ин гуна вазъиятҳо ҳамчун бозӣ бо даст ба ҳисоб ҳам гирифтан намешавад. Дар ин бора расман аз он маълумотҳое, ки дар, гӯем, қонун қоидаи футбол ҳаст, мо шумо дарак дорем. Зарбаи кунҷӣ дигар бора бояд иҷро шавад аз сӯи футболбозони Мянмар. Акнун онҳо тӯли дақиқаҳои баъдӣ як ҳадаф хоҳанд дошт, инам ҳадди ақал як гол задан ба дарвозаи тими миллии мо. Аммо бозигарони мо хеле хуб дарк мекунанд, ки чунин имкониятро ба ҳариф бояд надиҳанд. Бисёр гузариши хуби Алиҷони Айнӣ, паси ӯ акнун ба канор. Идомаи ҳуҷумро мебинем. Муҳаммадҷон Раҳимов бо тӯб ирсоли навбатии бисёр хуберо метавонист ӯ анҷом диҳад, вале на, дарвозабон акнун садди ин ҳуҷуми футболбозони мо шуд. Ближе не дай. Молодец, Серик. Вақти асосии бозиам, бинандагони арҷманд, ба хотимаи худ наздик шуда истодааст. Танаффус ба ҳар ҳол таъсири худро ба бозии шогирдони Усмон Тошев гузошт. Онҳо тавонистанд каме ором шаванд ва нимаи дуюмро комилан ба таври дигар гузаронанд. Дар қисми якум мо шумо камбудиҳо ва хатоҳоро дидем. Он чизро бештар ба азму иродаи футболбозони ҳариф, ки баъд аз голҳои зиёд ба тӯби дарвозаи худ сар доданд, намехостанд дар ин бозиам дучори чунин бохти калон шаванд, рад додем. Гузариши навбатии Муҳаммадҷон, бо ҳамин садои штаки довар баланд шуд ва мо тавонистем, бинандагони арҷманд, дар як бозии бисёрам ҳассос ва муҳим барои худ бо ҳисоби калони 4-0 ғалабаи қаноатбахш ва хуберо ба даст дорем. Ин натиҷа акнун имкон медиҳад, ки мо дар гурӯҳ ба зинаи дуюм бароем, аммо роҳи мо ба марҳилаи баъдӣ, яъне ба марҳилаи сеюм, пас аз ҷамъбасти бозиҳои дигар рӯшан мешавад. Бо умеди оне, ки дар бозиҳои дигар Урдун аз Австралия ноком мешавад, Эрон аз Ироқ мағлуб мегардад, Ӯзбекистон аз Аморати, аз Арабистони Саудӣ шикаст мехӯрад ва ҳамчунин Аморот аз Ветнам. Ноком мешавад. Мо гузориши мустақими худро ҷамъбаст мекунем ва дар дили шаб эҳтимол аст паёми бисёр хубе, навиди фараҳбахше ба тамоми мухлисону алоқамандони футболи меҳан бирасад ва ин чизро танҳо баъд аз ҷамъбасти ҳамаи бозиҳои боқимонда мо шумо метавонем дақиқан бигӯем. Барои ин як бозии хуб ва ҳунарнамоии ҷаззобе, ки имрӯз Усмон Тошев ва шогирдонаш нишон доданд, хоса дар қисми дуюм, изҳори сипос мекунем ва умедвор мешавем, ки рушди худро футболбозони мо давом медиҳанд ва аз ин ба баъд мо метавонем дар қатори беҳтаринҳои Осиё бошем, ки инам умеду орзу ва мақсаду мароми ягонаи мо аст. Парвизи Маҳмадамин буд, ки якҷо бо шумо ин бозиро тамошо кард. То дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. Хайр.